беморие ки аз соли 2019 то кунун дар ҷаҳон ба тақрибан 150 миллион кас сироят карда боис ба марги беш аз 3 миллион нафар шудааст, ба иттилои расмӣ дар Тоҷикистон 8 моҳ меҳмон буд. Мақомот мегӯянд дар ин муддат зиёда 13 ҳазор нафар бемор шуда, 90 нафар ҷон бохтанд, аммо шубҳаҳо дар мавриди дурустии омор ҳамчунон боқист. нобоварӣ аз он ҷо сарчашма мегирад ки бо вуҷуди маргҳои пайи ҳаму дафнҳои шубҳаовар ва таъкидҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ, мақомот мавҷудияти бемориро инкор ва ба таҷлили маъракаҳои расмӣ аз ҷумла наврӯзи соли 2020 иҷозат доданд. он вақт буд ки бо ҳадафи пешгирӣ аз сирояти коронавирус масҷидҳоро бастанд. баъзе аз мардум қарорро ҳадафмандона хонданд, чун дар он шабу рӯз бозору мактабҳо фаъолият доштанд. ҳарчанд расман вуҷуди коронавирусро дар Тоҷикистон рад мекарданд, аз охири моҳи март ҳама гуна парвози ҳавопаймоҳо ба кишвар манъ шуд. радиои озодӣ рӯзи 5 апрел хабари марги як сокини ноҳияи Ҷаббор Расулов аз беморӣ монанд ба COVID-19 ва карантин шудани ҳайати кории як бемористонро нашр кард. рӯзи дигараш масъулони тандурустии ҷумҳурӣ ва вилояти суғд нишастҳои хабари барпо ва ин маълумотро рад карданд. анамнизи эпидемиологие ки гирифта шудааст ягон алоқамандӣ надошт. ба ғайр аз ин аз ҳама асосиш таҳлиле ки аз вай бемор гирифта шудааст, таҳлили озмоишӣ ва нави коронавируси COVID-19 тасдиқ наёфтааст. ҳукумати Тоҷикистон пас аз 25 рӯзи нашри хабар ва дар остонаи сафари коршиносони Созмони ҷаҳонии тандурустӣ сирояти коронавирусро эътироф кард. ситоди муқобила бо бемории ҳамагир хонандагонро ба таътил фиристод. ба дунболи он дари бозорҳову кошонаҳои ҳусн ва масҷидҳоро бастанд, баргузории тӯйҳоро муваққатан манъ карданд, вале дар кишвар карантини сартосарӣ ҷорӣ нашуд. дар ин гирӯддор вазири тандурустии Тоҷикистонро барканор карданд, вале нагуфтанд барои чӣ. дар моҳи май шумори гирифторони бемории ҳамагир дар Тоҷикистон афзуд, дар оромгоҳҳо қабрҳои селофанпеч пайдо шуд. барои кӯмак табибон аз Ӯзбекистону Лаҳистон омаданд, дар ҳоле ки пизишкони тоҷик аз набудани маҳлулу маводи беҳдоштӣ ва лавозимоти ҳимоятӣ шикоят доштанд. сокинон ва намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ ба таври худҷӯш ба ёрии онҳо шитофтанд. мақомот ҳам дар як сурат ҳисоби вижа барои муқобила бо коронавирус пул ҷамъ оварданд, вале то охир нагуфтанд ки чӣ миқдор сармоя ҷамъ шуд ва ба куҷо сарф гардид. илова ба ин кӯмакҳои зиёди байналмилалӣ ворид шуд. ҳарчанд гуфта мешуд табобат ройгон аст, бархе аз сокинон аз харҷҳои азими худ хабар доданд. мақомоти Тоҷикистон дар охири моҳи май паст шудани шиддати сироятро эълон карданд, аммо сокинон гуфтанд ки наздикони онҳоро барои хонадармонӣ ба манзилҳояшон ҷавоб доданд. дар он шабу рӯз вакилони парлумон барои надоштани ниқоби тиббиву паҳн кардани бемориҳои хавфноки сироятӣ ва нашри ахбори ғалат дар бораи коронавируси нав ҷазову ҷарима таъин карданд. аммо гуфтанд барои пинҳон доштани маълумоти воқеӣ дар бораи бемории ҳамагир муҷозот пешбинӣ нашудааст. аз нимаи дуюми моҳи июн мақомот ба парвозҳо бо Ӯзбекистону Дубай ва баргузории тӯйҳо иҷозат доданд ва вазъи вобаста ба коронавирусро мӯътадил номиданд. ҳарчанд дар кишвар ҷашни расмии истиқлол баргузор нашуд, сокинон ба гашту гузор баромаданд. мақомот он айём аз бемор шудани то 40 нафар дар як шабона рӯз хабар медоданд. ин омор бидуни тағйир то охири моҳи декабр идома кард. вазорати тандурустӣ дар моҳи январ гуфт кишвар ба коронавирус пирӯз омад. ҳоло дари бозору кошонаҳои ҳусн ва масҷиду мактабҳо кушодааст, вале гурӯҳе аз сокинон ҳанӯз бо ниқоби тиббӣ мегарданду идеи дигар онро дар ҷайб нигоҳ медоранд. Тоҷикистон барои халосии комил аз беморӣ аз ҷомеаи ҷаҳонӣ 2 миллион доза ё воя ваксина хост, аммо то кунун ҳамагӣ 192 ҳазор воя ваксинаи AstraZeneca гирифтааст ки бархурд бо он дар ҷаҳон яксон нест. мардум ба харидани ваксинаҳои дигар дида духтанд. бо гузашти як сол аз замони эътирофи мавҷудияти вируси нав дар Тоҷикистон, мақомот ҳамчунон ба дурустии омори худ ва баъзе аз коршиносону сокинон ба миқёси васеъи беморӣ ва талафот аз он таъкид доранд. дар ҳамин ҳол аз моҳи апрели соли 2021 дар давлатҳои ҳамсояи Ӯзбекистон ва Қирғизистон аз нав карантинҳои маҳдуд оғоз шуда, шумори беморон рӯ ба афзоиш дорад.